кабири эмомзода рӯзномафурӯши ғайриоддӣ аст. ин ҷавони 32 сола аз ноҳияи ваҳдат то шаҳри душанбе ба мардум рӯзнома мефурӯшад. ӯ ҳеҷ гоҳ дар як ҷой наменишинад. маводи рӯзномаҳоро бо ҳарорат таблиғ мекунад. марама дар бораи муфтии тоҷикистон Саим Карам. кабир тӯли 10 соли ахир рӯзнома мефурӯшад. маводи муҳими ҳар шумораи рӯзномаҳоро журналистон барояш муаррифӣ мекунад. ӯ аз ёд карда ва ба мардум мерасонад. зеро саводи хондану навиштан надорад. падару модарам киштан ага овора гаштам. Натунистам ягон мактаб дига нарафтам. дар ҳар ҷо калон шудам, дар дарини турбо, дар дарини калидисо. мақсад ки мана дохил мекунад. кабир барои фурӯхтани рӯзномаҳо ҳар рӯз тақрибан 30 километр роҳро тай мекунад. бомдодам мехӯрам, мебурам, намозима дар қадди кӯча мехунам. фаҳмидӣ апаҷон? вақти қадди кӯча намехунам. то соати 12 шаба ман газет мефурӯшам. якум советский ошхонаи чи хуҷанд савдо мекунам. мербет худо баракашта турко. дар як рӯз тақрибан 100 дона рӯзнома мефурӯшад. як дона рӯзномаро 2 сомониву 80 дирам мехарад, 3 сомонӣ мефурӯшад. бахотири Аллоҳ акао хеламаш як газет маги, як савдо макшо, савдо накардам. як 3 сомона ка. мухепилта намегирам валло алла. не валло алла намегирам. ин рӯзномафурӯши бо таҷриба мушоҳида кардааст ки мардуми доро тақрибан рӯзнома намехаранд. муштарионаш сокинони миёнаҳол ҳастанд. мегӯям ки марамат газет мегам ман савод надорам, хонда наметунам, навишта наметунам, мақсад хонда наметунам, пул надорам. масалан бой ҳастанд, одамои багати ҳастанд, мега бирай пешам. мада дар кор нести, газетам дар кор нест, хитам дар кор нести. кадом гурӯҳ мехарам бисёртар? кадом қишр мехарам? халқи камбағал мехара. кабир мегӯяд хариди рӯзномаҳо дар чанд соли ахир хеле коҳиш ёфтааст. сабабро дар афзоиши дастрасии мардум ба интернет медонад ки хабарҳои муҳимро оҷил нашр мекунанд. ай ӯ цесме ки тира ман мети мега ценум гирам вай хуба мега я хелшами хел гапо мезана мега ки савод ман са газетат мавзӯи хуб надорам мегум мавзӯъ надошта боша ман пулта гардондан метиям мегум апаҷон не мега ман намехоҳам мега газети Тоҷикистон дурӯға мега мақолати Тоҷикистон худаш дурӯға мега. аммо афроде ки рӯзнома мехонанд рӯзномаҳои кабирро ба хушӣ мехаранд, зеро мегӯянд ӯ рӯзномаҳояшро таблиғи хуб мекунад. касо омадан сухани ширин хайбо реклама кардам гирифтам как раз дар бораи рӯзи ошихон чизои нағз аст хонем мехостам хай гирифтам. кабир феълан ба рӯзномафурӯшӣ идома дода нест, аммо мегӯяд рӯзномафурӯшӣ ҳар рӯз мушкилтар мешавад ва агар кори хубтаре дар хориҷа пайдо кунад ба муҳоҷират меравад.